қатра баҳри қатра аз дарё ҳикоят мекунад. қатра баҳри қатра аз дарё ҳикоят мекунад. зарра пеши зарра аз дунё ривоят мекунад. ҳар касе андозаи худро нако донад накуст. баҳр то баҳр аст, соҳилро риоят мекунад. то расад пасту баланди зиндагӣ пасту баланд. паст пеши паст аз боло шикоят мекунад. давлате гар ҳаст дар дунё қаноат пешагист. нафси саркашро кафи хоке кифоят мекунад. ای خوشان فرصت که اندر جاده آدمگری آدم بودن خود را حمایت میکند. آذرخش آغاز و انجام جهان این نکته است. تا عنایت میکنی عمرت عنایت میکند.